ассалому алайкум, бародарои ҷон, акои ҷон, додарои ҷон. ҳама каса созем, хубен, саломатон, хубай. Худованд аз хортон накунад, муҳтоҷи номардотон накунад. Бародарои ҷон, чӣ хеле ҷӣ гуфтам? имрӯз 11 феврал ва курси имрӯзаи мо бошад, бародарои ҷон. Як дуанҷи лайка меҷақем ва дар канали мо ҳатман подписатсия метонем барои дастгирии канали мо ва дар комментария фикрҳои худтонро бинависед, бародарои ҷон. Ва курси имрӯза доллар 1039 сомону 43 дирам, 1000 рубл 142 сомон, евро бошад 1111 сомону 57 дирам. бародарои ҷон, ай ҳаматон хоҳиш мекунем ки як дуанҷи лайка биҷиқем ва дар канали мо ҳатман подписатсия кунед. дастгирии шумо пешравии мо